бо ҳадафи дарёфти қарзи бегарав барои оғози тиҷорати худ Сафаргул Шарифова ба Тавҳид Бонк, аввалин бонки исломӣ дар Тоҷикистон муроҷиат кард. Сафаргул мегӯяд мехоҳад як корхонаи дузандагӣ таъсис диҳад. Барои амалӣ сохтани ин тарҳ ӯ ба 9 миллион сомонӣ ниёз дорад. Фоизҳои баланд аз 25, 26 то 30 чанда фоизҳои бонкҳои мо ки ҳеҷ мумкин не инҳо ба кор кардан. Корхонае ки навтаъсис. нахустин бонки исломӣ дар Тоҷикистон аз рӯзҳои аввали фаъолият ба мавҷи муроҷиатҳо рӯбарӯ шудааст. Аммо на ҳама чизе ки мардум интизор доранд ба ин низом мувофиқат мекунад. аксари муштариён барои қарзи ҳасана ё қарзи бефоизу бидуни иловапулӣ ва сармоягузорӣ ба лоиҳаҳои соҳибкорӣ дари ин бонкро мекӯбанд. барои машварат меянд. Бисёр аксарияти мардум донишҳои молиявӣ, оиди банкдории исломӣ, механизми маблағгузорӣ, механизми мисол ҳамкориро надоранд ва процесси машварат хеле мисол шадид рафтааст. баъди гирифтани иҷозатнома қариб тамоми кормандони мо ҳар рӯз то 30 то 40 нафар фақат хоҳишмандон омода консултатсия мегиранд. дар низоми бонки исломӣ қабул ва пардохти фоиз манъ аст ва зарар байни бонку қарзгир тақсим мешудааст. бонки нахустини исломӣ дар Тоҷикистон дар заминаи соҳибкорбонк таъсис ёфта ба Тавҳид Бонк табдилӣ ном кард. сармояи ҳамакнун Тавҳид Бонк ба 65 миллион сомонӣ баробар будааст. ин бонк дар Тоҷикистон амалан миёнаҳои моҳи ноябр ба кор шурӯъ мекунад. масъулини бонки исломӣ гуфтанд, як қишри аҳолӣ вобаста ба эътиқоди худ аз хизматрасониҳои бонкҳои анъанавӣ истифода намекунанд ва Тавҳид Бонк мехоҳад ин холигиро пур кунад. яъне як қисми зиёди аҳолӣ берун аз низоми расмии банкӣ мондааст, бинобар сабабе ки онҳо намехоҳанд, яъне бинобар сабаби мисол принсипҳои ахлоқии эътиқодии худ намехоҳанд бо банкҳои анъанавӣ кор кунанд. дар оғоз фаъолияти бонки исломӣ нисбатан маҳдуд буда, бештар дар асоси аҳди муробаҳа ба муштариён хизмат расонида мешудааст. яъне бонк вобаста ба дархосту интихоби муштарӣ молу ашёи заруриро харидорӣ карда ба иловаи маблағ ба ӯ мефурӯшад. мизоҷ ҳам давра ба давра ин маблағро ба бонк бармегардонад. барои фаъолиятҳое ки мухолифи шариати исломанд, бонк маблағгузорӣ намекунад. чунин фаъолиятҳо аз ҷониби кумитаи махсус дар бонк муайян ва назорат мешудааст. ва он амалиётое ки ғайри шариатӣ гузаронида шуд ба хайрия равон карда мешавад. ина мо муайян мекунем. аъзои кумитаи хизматрасонии исломӣ амна муайян мекунад. таъсиси аввалин бонки исломӣ дар ҳоле сурат мегирад ки дар 4 соли ахир чанде аз бонкҳои маъмул дар Тоҷикистон дучори мушкил шуданд. ҳоло исми саҳомони Тавҳид Бонк расонаӣ нашудааст, аммо ин ки муовини раиси ин бонк Муҳиддин Асадуллоҳзода писари Ҳасан Асадуллоҳзода раиси Орион Бонк аст, сару садоҳоеро ба миён овардааст. вале ба гуфтаи намояндагони бонк, Муҳиддин аз ҷумлаи моликони он нест. бо таъсиси нахустин бонки исломӣ, коршиносон мегӯянд Тоҷикистон ният дорад аз як су бовари аз дастрафтаи муштариёнро дубора соҳиб шавад ва аз тарафи дигар сармояҳои бештари кишварҳои исломиро ҷалб кунад. масъулини Тавҳид Бонк бо таваҷҷӯҳ ба фаъолияти бонкҳои исломӣ дар ҷаҳон бар ин боваранд, ки ин низоми бонкдорӣ буҳронпазир аст ва дар Тоҷикистон ҳам муваффақ хоҳад шуд.